дар корхонаи истихроҷи тиллои Нахш дар ноҳияи Ховалинг 2 нафар заҳролуд шудаанд. Яке фавтида, дигаре дар бемористон бистарӣ шудааст. ҳодиса шаби 5 январ иттифоқ афтодааст. қурбони Меҳроҷиддин Акобирови 27 сол аст. як манбаъ аз мақомоти милисат дар ноҳияи Ховалинг рӯзи 9 январ дар суҳбат ба радиозорӣ гуфт ки ин ҳарду шабона дар бухори ангишт сӯхтаанд ки зоҳиран дуди он хориҷ шуда сабаби фоҷиа шудааст. ҳамон корхонаҳо барои коргаронашон будка утоқҳои хурд овардаанд. даруни онҳо бухорӣ дорад ва бо ангишт гарм мекунанд. шаб пеш аз хоб ангишт меандозанд ва аз дуд заҳролуд шудаанд. як нафар фавтидааст ва дигараш заҳролуд шудааст. субҳ коргарони дигар омада аз ҳодиса хабардор шуда раҳбарияташонро хабар мекунанд, гуфт манбаъ. Меҳроҷиддин Акобиров зодаи ҷамоати саричашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин буда бо хонаводааш дар деҳаи Шоҳанбарии шаҳри Ҳисор зиндагӣ мекарданд. Ба гуфтаи манбаъ, баъди огоҳӣ ҳарду заҳролудшударо ба бемористони ноҳияи Ховалинг мебаранд. баъди ташхис Меҳроҷиддинро барои дафн ба зодгоҳаш бурдаанд ва ҳамроҳи наҷотёфтааш дар бемористон мондааст. дар шифохонаи ноҳияи Ховалинг дар суҳбати кӯтоҳ гуфтанд ки нафари заҳролудшуда аз бемористон рухсат шудааст. дар ҷамоати шугнови ноҳияи Ховалинг яке аз конҳои бузурги тилло дар Тоҷикистон ҷойгир аст. сокинон барои кор аз минтақаҳои гуногун ба ин корхонаҳо меоянд. аммо соле нест ки хабари марги сокинон дар ин минтақаи тиллохез расонӣ нашавад. бештари вақт мақомот сабаби марги сокинон дар шугновро риоя накардани қоидаҳои амният унвон мекунанд. аммо бо вуҷуди ин садҳо сокини Ховалинг ва вилояти Хатлон ҷони худро дар хатар монда ба ин мавзеъ меоянду тилло меҷӯянд ва ба кори хатарноку сангин аммо пурдаромад аробаи зиндагиашонро мечархонанд.